در شهر турсунзода بینای شعبه منطقوی АГЕНТИИ نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон در ناحیه‌های وادی حصار مورد بهره‌برداری قرار گرفت. انشاء از 8 اتاق کاری مجهز با تجهیزات معاصر عبارت میباشد. گزارش خبرنگاران ما. در بینای شعبه АГЕНТИИ نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷраҳои кории алоҳида барои қабули шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, бойгонӣ барои нигаҳдории ҳуҷҷатҳои электронӣ ва дигар иншооти ёрирасон мавҷуд аст. бинои асосии шуъба ки ба таҷдид ниёз дошт ба пуррагӣ таъмир шуда, ҳамчунин дар ҳамин замина дар шафати он барои ҳайати шахсӣ ошхона, ҳаммом ва дигар иншооти ёрирасон бунёд карда шуд. ҳар як фарди хештаншиносу ватандори халқи тоҷик бевосита сарфароз аз он аст ки имрӯз дар фазои сулҳу субот ҳамдигарфаҳмии миллӣ ва амалҳои шоистаи фарзандони бароманди ҳамин сарзамин ки бевосита ҷомеаро ба сӯи қуллаҳои музаффарият раҳнамун месозад, зиндагонӣ намуда истодааст. бевосита сиёсати сулҳуҷӯёна ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар як фарди бо нангу номуси ватанро водор месозад ки дар партави ин ҳама ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат баҳри ободии ҳамин сарзамин саҳмгузор бошем. бино дорои ду гузаргоҳи назоратӣ буда бо камераҳои мушоҳидавии дохилӣ ва берунӣ муҷаҳҳаз мебошад. иншоот аз як бинои асосӣ, ду бинои ёрирасон ва таваққуфгоҳ иборат аст. атрофи бино пурра чароғон ва ободу зебо гардонида шуда, бо гулу дарахтони ороишиву сояафкан зеб дода шудааст. бо мақсади дар сатҳи баланди касбӣ анҷом додани фаъолият аз ҷониби роҳбарияти АГЕНТИИ ба кормандони шуъба ду компютер, ду принтер, 3 видеокамера, 6 таҷҳизот барои нигаҳдории шароити мӯътадили гармию сардии утоқҳои корӣ ва дигар таҷҳизоти зарурӣ ҳамчун тӯҳфа тақдим карда шуд. дар заминаи таъмиру таҷдид, инчунин бунёди иншооти дигари ёрирасон дар шуъбаи АГЕНТИИ назорати давлатии молияви ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон шароити мукаммали корӣ фароҳам омад. ин омил имкон фароҳам меорад ки фаъолияти мутахассисони шуъба густурда бароҳ монда шуда, ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта сари вақт пешгирӣ карда шаванд. навсозии бино дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом дода шуд.